салом дӯстони гиромӣ ҳаводорони забонҳои хориҷӣ. Дарси дуюм аст аз силсила дарсҳои забони русӣ аз китоби «Дорога в Россию», ҷилди якум. Дарси гузашта мо шумо машқи якумро гирифта будем. Машқи якум дар бораи садонокҳо буд, яъне садонокҳои забони русӣ. Ва имрӯз аз машқи ду давом медиҳем. Читайте. Читай феъли амр аст, яъне як нафарро дар назар дорад. Читай яъне бихон. Читайте бихонед ҳамаро дар назар дорад. Ва масдараш яъне решаи калима читат аст. Читат. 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 хуб, дар ин ҷо ҳам мисли дарси пешина гуфта будем а, о, у, а, и, и. Яъне фарқ байни и чӣ хел талаффуз мешавад, ҳамонро бояд ки тамрин кунед ё машқ кунед. хуб, барои касоне ки маълумот надоранд дар бораи талаффузи ҳарфҳо, як бор хонда мегузарем. А, о, у, а, и, а, и, о, и, у, о, а, у, и, а, и, а, и, а, и, о, у, а, и, у, о, а, у, и, а, пишите. Пишите шакли ҷамъи калимаи шакли амр аст, яъне амр мекунед, феъли амр аст, яъне шакли ҷамъаш. Пиши яъне як нафар дар назар дорад, пишите яъне ҳамаро дар назар дорад. албатта гоҳо мешавад ки шакли ҷамъи калима барои эҳтиром ҳам истифода шавад. яъне аз худ калом мо метавонем ки гӯем ки пишите пожалуйста, пишите пожалуйста ё читайте пожалуйста. хуб, инҳоро шумо метавонед ки дар дафтарҳоятон нависед, яъне аи калон, тарзи дастнавис. дар дафтар чӣ хел навишта мешавад? аи хурд, ои калон, ои хурд, уи калон, уи хурд, эи калон, эи хурд, ии калон, ии хурд ва ӯ. чаро ӯро шакли калонашро наовардааст? бихотире ки ҳарфи ӯ яъне дар аввали калима тамоман намеояд, дар байн меояд ва дар охири калима меояд. бинобар ин шакли калон, яъне шакли калонашро дар ин ҷо наовардааст. хуб, согласные звуки. Согласные звуки. Звук гуфта овоз, садо ва дар ин ҷо ба маънои ҳарф аст. яъне ҳамин ҳарфҳое ки дар ин ҷо ҳастанд, ҳаминро дар назар дорад. Звуки яъне ҳарфҳои согласные, яъне ҳарфҳои ҳамсадо. тарҷумаи хубаш ҳамин аст ки ҳамсадоҳо, яъне садонокҳо дар дарси гузашта буд, дар ин дарс ҳамсадоҳо. яъне ғайр аз ҳамун 10 ҳарф дига боқимонда ҳама ҳамсадо аст. Слушайте, повторяйте, читайте. гӯш кунед, такрор кунед ва бихонед. ҳарфи ме. ма, мо, му, ме, мӯй. дар ин бахш аллакай китоб ба шакли ҳиҷо гузашт. яъне дар дарси гузашта ба шакли ҳарф будем ва дар ин дарс ба шакли ҳиҷо. яъне ма як ҳиҷо аст, ма ам як ҳиҷо, ма ду ҳиҷо аст. калимаи ма аз ду ҳиҷо иборат аст. ма ам мама, мо ом мы мо. тарҷумааш мама яъне оча, тарҷумааш му ме эм мый. пишите, нависед ҳарфи ме, яъне ҳарфи меро нависед, ҳам ҳарф ва ҳам ҳиҷо ва ҳам калима. ма, му, мы, мама. мы, мо, мама, оча. ва ҳарфи н. на, но, ну, не, ны. о, на, ан, он. Он
یعنی وای میشه، وای او و اون هم در زبان تاجیکی است. اون مرد یعنی اون. او نو نو اون نو نو معنیش لیکن، لیکن اما. مثلا گفته می شود که مثلا چی بگیم، یعنی نو یعنی پایدو، یعنی یک گفت و شنیدی بین رفیقان می شود که بیا فردا فلان جا رویم، مثلا давай пойдем завтра в лес ба ҷангали ба саёҳат равем. дар ин ҷо яке аз онҳо мегӯяд ки масалан но яъне пайдо, яъне аммо ман намеравам, яъне лекин ман намеравам. но яъне пайвандаки пайвандак аст, ҷумлаи гузаштаро ба ҷумлаи оянда, яъне ҷумлаи гузашта ба ҷумлаи оянда яъне муқобил аст. хоб анна, анна номи духтарона аст. на но, на на ҳам ҳиҷо аст, ҳам калима аст. на яъне настале, настале, на диване, на кровате, яъне на маънояш бар, бар болои, дар болои. но чӣ хеле гуфтем аммо лекин. ну ҳам истифода, ну ҳам маъне дорад. ну яъне ну маънояш ба ҳамон маънои но наздик аст. яъне ну яъне пайдо, ну яъне пайдо, лекин ман намерам, лекин ман намерам. ба ҳамин маъноҳо яъне наздиктар аст. ва ҳарфи п, па, по, пу, пу, пе, пи, пе, а, па, о, по, у, пу, а, пи, па, ап, по, оп, пу, уп, у, пи, пи, пи. анна номи духтарона гуфтем. папа, папа, папа яъне дада ёки ота. па, по яъне ба маънои чиза меояд, ба, яъне ба яке дар забони тоҷикӣ истифода мешавад, ба он маъно меояд. яъне ты говоришь по-русски, по-русски яъне по-русски, ту ба забони русӣ суҳбат мекунӣ, масалан по яъне ба забони тоҷикӣ ба мешавад. пу, пи, па, па, ота. хоб давомаш чӣ аст дар ин ҷо? хоб инашам гирем. б. хоб одатан дар ин ҷо калимаҳо ҳиҷоҳо бисёраш маъно надоранд. бисёр не, аллакай ҳамагиаш тақрибан ҳамааш маъно надоранд. инҳо фақат барои хондан аст, хондан ва навиштан, яъне тамрин кардан ки ҳиҷоҳои забони русиро, тарзи хонданашро ёд гиред ва тарзи навишташро ёд гиред. яъне мисли ба дар забони тоҷикӣ ба маъне дорад, аммо дар забони русӣ ба маъне надорад. ё бо дар забони тоҷикӣ аст, дар забони русӣ нест ку, яъне бу, буи. инҳо ҳамааш барои навиштан ва хондан, барои ёд гирифтани тарзи навишти ҳиҷоҳо ва тарзи хондани ҳиҷоҳо ва дигар ягон маъное надоранд. ва инҳом ки бошад ҳарфи ф, в, фақат дар ин ҷо фарқ барои чи ф, в овардан барои фарқият, яъне фа, ва, фа, ва, фо, во. яъне бояд донишомӯз ё хонанда фарқ кунад ки фа чӣ овоз дорад ва во чӣ овоз дорад. пишите яъне нависед ҳарфи ф ва вро, яъне тарзи навишт дар алоҳидагӣ чӣ хел меояд ва дар ҳиҷо чӣ хел меояд, дар аввали калима чӣ хел навишта мешавад, дар байни калима чӣ хел навишта мешавад, ҳамонро дар ин ҷа фаҳмонда истодааст. ва фарқ байни ҳарфи ф ва в, яъне ҳарду ба яъне пеши даҳон, яъне бо лабҳо талаффуз мешавад, аммо ф мисли ин ки пуф карда истодаем, аммо в мисли ин ки ҳамон овозро қапида истодаем, яъне
фа ва, фо во, фу ву, фе ве, фпа фпо, фпы фпу, вба вбо, вби вбу, фи ви. البته وی معنا دارد، یعنی وی شما، معنایش شما، جانشین شخصی است، لیش نیمیسته ایمینیه. خب این بود صحیفه پنجم. خب ویدیو در روز نشد با همین اکتفا میکنیم تا صحیفه پنجم اومدیم. این بود درس دوم از سلسله درس های زبان روسی از کتاب دروگه و رسیو جلد یکم. تا درس های نوبتی، خدا نگهدار.